ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳаводорони табиати зебо. мо дар мавзеи хушманзараи кӯлҳои Аловиддин қарор дорем. ин кӯле ки шумо ҳоло дида истодед, ин яке аз кӯлҳои калонтарини ин минтақа мебошад. дар ин ҷо арчаҳои чанд асраи калонҳаҷм, кӯҳҳои сар ба фалак кашида ки дар болояш ҳанӯз барф аст, осмони соф табиати зеборо ба мушоҳида мерасад, мушоҳида мекунед. мо ҳоло дар баландии 7656 метр баландтар аз сатҳи баҳр қарор дорем. дар ин мавзеи хушманзараи зебо як гурӯҳ аҳли эҷод ба ин ҷо, ба ин манзараи зебо омада ин манзараро аксбардорӣ карда истодаем. барандаи ин барнома бошад ман